бачаё ча раҳмат калон ҳамун холашкара дастгирӣ кардесен, внимание кардесен. Аллоҳ баракаттон битар радной гуфти мома май фарзандотон сейртон кина радной 22700 сум ҷамъ шидай радной. кадомида чанқа жалка неста я ёрдам кина ҳамун холашкара ба умед мақсад ба умед ями халқ да видео зуршон омадай биромадиян гап задисан ки мақсад мардум ёрдам мекунед. бачаё ча кадомида чанқа жалка неста дастгирӣ кунед радной. иншоалло бо баракатша мебинем. зинда бошед бачаё ча. бояд ирӯз филадельфия мерафтум я штати дига я шаҳри дига радной определиться карда натонистесам олиам нарафтам. рости гап зурум омадагай радной дар даруни мошин хов кардан расходорам калон шидагай радной. мошинаи мара бисёр мехӯрад. ҳар ҳафта бовар мекунед шумо ман $1500 минус рафтесам. чӣ фикр доред бизанам бирам хона радной ай пай кор бори худам бошам ё ки дальчи бигардам Америка? чӣ фикр доред? агар шумо да интерес небоша шумо бигӯед ҳо бира ништиягай ман газ метам. агар ки интереси набоша ман ки ҷо беҳуда расход кунам радной меҳнат кунам. ба худо ҳар ҳафта радной $1000 минус рафтесам. $1500 камушда $1000. чӣ фикр дорем бирам? сакои ма Америка омаден обязательно Миннесота биёен. ин шаҳр ма ҷавоб мегум барои зиндагӣ номери 1 да Америка радной. дачиво хонаош арзонай радной, дачиво хушрӯай радной. шаҳри кӯҳнаине киноай и хушрӯгираби радной, и гап хабараби радной. эй радной дачиво мада маъқул шид. кӯҳ пуштай фақат кӯҳ пушта мост ҳай ҳуй ҳавои тоза ина нигоҳ дом пом ҳай ҳуй гарени бадай гаренира гарениёшай на бачаё ча ин шаҳрда зуришда чия ки пули арзондам хона мехарӣ. $30,000 да хона мехарӣ. хона да ин шаҳр гарени арзонай радной варианти зурай рави даже меёни инҷа чишмта мемонӣ нигоҳ мекунӣ ҳама ҷора. короче радной хитон тамошо куне. ин шаҳри отаи ман нестае ки ман дуруға таъриф кунам радной. натури ба таърифа ҳастае радной. гаренияй радной барои зиндагӣ. ин шаҳр дар радной пуррай тоҷик узбек қирғиз қазоқ пуррай ҳама ҷош инам хеле алафу дарахти ин хеле унаоҷа центр шай радной. центрда ай любой ҷош центрда наздикай радной. я дунё мост бачаво ҳайҳуй дора гарени бад киноа инему кӯҳода ҳама ҷошда хонаай радной. ин хели ҷоҳода Америка камай радной. нигоҳ гарени бад киноа ину кӯҳоай ку ҳама хонаай метова ҳама каса тенҷи ба мужикаби хонааш даки ҷояй хит крадной ай спальниш дунёра тамошо мекуна хитка ҷа гарени бадай радной. асоби наними локатсия радной любой кас биёя ҳамин шаҳр ҳамиҷа миёя радной. гарени бад киноина одамо ба айдранои мошиншон видео кардесан била гарени зурай охи он навораби омадиян сурат пурат гирифтесан. хеле шаҳри туристический радной мақсад кӯҳнай радной таърих парих ҳай ҳуй ҳар як стадионо дора радной гӯшат меҷунба уна нигоҳ ки стадиона радной мақсад уҷа бозӣ мозӣ мешава баам хеле музикаи чира мемонанд. гол бизан акаҷон питсбургабич хеле радной ранги да кино акунам хеле радной била радной да ин шаҳрам хеле бездомниё будай радной мардум авида ки ҷо зиндаги кардесан чо кардесан ба инам хеле ҷоҳо нагзарен радной ё ақл надоран радной ё ҳама касалан радной яби раҳ таҳлиш мекунӣ ёра мебинӣ нигоҳ ки мардум дар ки ҷо зиндаги кардеса яби ҳама титу питай нигоҳ замино да хован радной яби